шаҳноза Лидашева баъд аз 14 рӯз аз беморхонаи бемориҳои сироятии шаҳри Душанбе берун омад. ӯ яке аз даҳҳо донишҷӯи тоҷикест, ки 2 ҳафта қабл аз Чин ба Тоҷикистон омад ва аз фурудгоҳ рост ба беморхона бурда шуд. аз мо суроғаро пурсиданд, баъд шиносномаҳоямонро гирифтанд. ҳама моро мунтазир буданд, аммо моро ба автобуси хизматӣ гирифта бурданд. шаҳноза тибқи як барномаи яксолаи таълимӣ сар аз моҳи сентябр дар шаҳри Ханьяни Чин таҳсил мекард. таътили зимистонаи ӯ ба хуруҷи бемории коронавирус дар Чин рост омад ва тамоми нақшаҳои ӯро ки мехост ҳарчи зудтар бо хонавода ва дӯстонаш вохӯрад ба ҳам зад. аз аввал нақша ин буд ки бо дӯстон вохӯрам ва ин моҳро бо хонавода сипарӣ кунам. аммо ҳамин тур шуд ки ин ҷо омадему моро ин ҷо маҳкам карданд. баръакси интизориҳо 2 ҳафтаи аввали таътили ӯ дар кунҷи бемористон сипарӣ шуд. мо онҷо фақат ба китобхонӣ машғул будем ва гоҳе аз интернет истифода мекардем, зеро ба мо иҷозаи берун рафтан набуд. ҳамин тавр 2 ҳафта ҳам сипарӣ гашт. мисли шаҳноза дар як ҳафтаи ахир аз беморхонаҳои Тоҷикистон 330 нафар рухсат шуданд ва мақомот мегӯянд ҳоло 727 нафари дигар дар карантин қарор доранд. пизишкон мегӯянд дар бадани ягон шаҳрванди кишвар нишонаи коронавирус ошкор нашудааст. аз 46 донишҷӯе ки аз шаҳри Вуҳани Чин маркази пайдоиши вируси нав баргардониданд, 7 нафар бинобар доштани таби баланд аз сафар ба Тоҷикистон бозпас гардонида шуданд. тибқи иттилои ахир дар Чин шумораи гирифторони коронавирус аз 72500 нафар бештар шудаву наздик ба 1900 гирифторон ҳалок шудаанд.